Ассалому алайкум бародарони азизи меҳрубон, хуш омадем ба канали нави мо навай. Подписаться, лайкро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравӣ мо якчанд он мошинои нав кофтем барои шумо. Тамошо кунед, лаззат баред. Мезгарем ба якум мошини авватии мо BMW соли 2001 моторш 1.8 сӯзишвориш бензинай, коробкаш бошад автоматикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархиш 37,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 206,000 рубл мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. Занг занед, маълумоти хубтарро бо ихтишом дастрас кунед. Мезгарем ба мошини навбатии мо. ишам BMW солиш 1999, моториш 1.6 литра, сӯзишвориш бензина, коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарх 39,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 217,000 рубл мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. Занг занед, бо худтон қаҷи чақчақ кунед. Мезгарем ба мошини навбатии мо. иш Opel Astra солиш 1998, моториш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газай, коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 39,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 217,000 рубл мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. Занг занед, маълумоти хубтар бештарро ихтишом чақчака бугиред. Мезгарем ба мошини навбатии мо. иш Opel Hatchback солиш 1996, моториш 1.6 литра, коробкаш бошад механика, сӯзишвориш газ ва бензина, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 24,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 133,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. Занг занед, гуфтан чақчақ мекунед. Мезгарем ба мошини навбатии мо. ишам Opel Caravana солиш 1995, моториш 1.6 литра, сӯзишвориш бензин ва газа, коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархиш 25,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 139,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. Занг занед, бо чӣ маълумоти чиз дар кория шумода бо яхчон дастрас кунед. Мезгарем ба мошини навбатии мо. Opel Hatchback солиш 1995, моториш 1.6 литра, сӯзишвориш бензин ва газа, коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархиш 27,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 150,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. занг занед, гуфта бо якчанд маълумоти дигар дорам. ман худам ба мегумтон мақсад. мезгарем ба мошини навбатии мо. иш Opel Astra солиш 2003, моториш 1.6 литра, сӯзишвориш бензина, коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 57,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 317,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти хубтарро ихтишом дастрас кунед.